ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо абаяҳои тозаи туркӣ марҳамат бинед. фирмаи Садет, фирмаи Зурай. Ай мо порина дастафка мекардем. аҷоибот фирмаи Зурай. Ина марҳамат бинед. барош айпшхел миёнбанд дора. чанд та расветка дорен ака? се расветка я фақат озирашта се та расветка омадагия. то размери 60 пуша метонем ки заказ кунем. ина марҳамат. дарозиш дарозае. баъд сангош тоза свароз ки ё вообще дар стирални вайрон намешаванд. баъд оригинали тозаҳанд. оригинали тоза. остиноша бинед. остинош хел полный рост. то болора чӣ кардагия. баъд банде ки миёнашро мебанде иам свароз ки санг хати задагия. простой нест. обшики фирмаи Садет турки тоза. то размери 60 пуша метонем ки занг бизанед. се та абая марҳамат бинед. то ватсапда фақат бинависед. инаиш ранги носияй 550 сум нархи дона ҳай. ина марҳамат бинед. 550 сум абаяҳои новинка метонем ки шумо занг бизанед. касе ки заказ кардани боша дар ватсап фақат бинависа. ёшам ҳамин нархан ака. ина ёш дона чанда? 400. ана ёш 400 сомон. ина ёш 400 сомон. иём турки тоза фирмаи Севар. ира пешина мегирем. ина ёш 400 сом. ана ёш 450 сомон. ина марҳамат бинед. иём то размери калона доранд. хел чӣ мегӯянд? вишивка задагиянд. вишивка. остинош вишивка дора. иам то размери 60 дора. нигоҳ кунед чӣ хела остинош. ина остиноши хелиянд. нархшон 450 сомон. ира май боло нишон метавам. то размери 60 дора ами. инашон то размери 60 дора. гуфтани бошед маҳрамат омода харидорӣ кунед. ина чӣ хеле ки шумо дидестед телавози харидор омадан. барои ҳамин шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.